дар толори суди вилояти суғд бахшида ба 29-мин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон семинар баргузор гардид. Дар семинари мазкур кормандон аз суди шаҳру ноҳияҳои вилоят иштирок доштанд. Дар оғоз котиби маҷлиси суди вилояти суғд Нуриддин Ҳакимов баромад намуд. Мавсуф дар бораи дастовардҳои солҳои соҳиби истиқлолӣ ёдовар шуда, таъкид дошт ки дар ин давра ҳокимияти судӣ низ муваффақиятҳои калонро соҳиб шуд. бояд қай намоям ки ҳокимияти судӣ ҳамчун шохаи мустақили ҳокимияти давлатӣ дар низоми шохаҳои ҳокимияти давлатӣ чун даврони пеш то кунун фаъолият намуда дар замони истиқлолияти давлатӣ пас аз қабул намудани конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ва ворид намудани тағйири иловаҳо ба он асосан такмил ёфт. тавре ки аз муқаррароти моддаи 84 конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон бармеояд, низоми судии ҷумҳурии Тоҷикистон ба таври мушаххас муқаррар карда шуд ва дар низоми судии кишвар баъди ба даст овардани истиқлоли давлатӣ ва қабул намудани конститутсия дар моддаи 84 судҳои нав ки онҳо соф дастовардҳои истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумор мерафтанд, аз ҷумла суди конститутсионӣ, судҳои иқтисодӣ ва судҳои ҳарбӣ таъсис ёфтанд. сипас котиби коллегияи ҷиноятии суди вилояти суғд Мусаллама Ашёрова оид ба нақши истиқлолият дар рушду нумӯи соҳаҳои хоҷагии халқ баромад намуд. зимни суханронии худ ёдовар шуд ки истиқлолият шиносномаи ҳастии миллат соҳибихтиёрӣ мебошад. сиёсати дохилию хориҷӣ, иқтисодию вазъи иҷтимоӣ маҳз аз натиҷаи соҳибистиқлолӣ рушду нумӯ ёфт. ин аст ки имрӯз Тоҷикистонро дар арсаи ҷаҳон ҳамчун давлати демократӣ, дунявӣ, соҳибихтиёру ягона эътироф мекунанд. истиқлолият волотарин ва пурарзиштарин дастоварди давлату миллати тоҷдори тоҷик аст ки 29 сол муқаддам муҳимтарин воқеаи таърихии сарнавишти миллати тоҷик ба вуҷуд омад ва истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон эълон гардид. ин ҳодисаи фараҳбахш аввали моҳи сентябри соли 1991 ба вуқӯъ пайваст ва 9 сентябр расман рӯзи истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон тасдиқ гардид. аз ҳамон вақт то ба имрӯз ин санаи муборак барои миллати тоҷик иди муқаддас маҳсуб меёбад. тибқи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи рӯзи ид 9 сентябр ҳамчун рӯзи истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон муайян гардид. 9 сентябр иди расмии давлатӣ аст ки ҳар сол ҷашн гирифта мешавад. ба муносибати рӯзи ид бо ташаббуси мақомоти давлатӣ, ташкилотҳои ҷамъиятӣ ва коллективҳои меҳнатӣ чораҳои ҷамъиятию сиёсӣ андешида мешавад. аз ҷумла мақомоти судӣ низ дар ин санаи муҳими таърихӣ чорабиниҳои гуногун ташкил ва баргузор мекунанд. фазои осоишу ободӣ, созандагиву ободкорӣ ин неъмати олӣ истиқлолияти давлатӣ барои халқи тамаддунофари тоҷик ифодагари ифтихор аз таҳкиму пояҳои давлатдорӣ мебошад. фаъолияти мақомоти судӣ ҳамеша дар меҳвари таваҷҷӯҳи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дошта, барои пешрафти соҳа тадбирҳои мушаххасу пурсамар роҳандозӣ гаштаанд. мо бояд аз ин миллати бароманд биболему барои боз ҳам машҳуртар гардидани он кӯшишу ғайрат намоем. мо кормандони мақомоти судӣ бо меҳнатдӯстиву ҳамдигарфаҳмӣ, дӯстиву рафоқат, эҳсоси ватандӯстӣ ва ҳисси баланди ифтихори миллӣ баҳри ҳифзи истиқлолияти давлатӣ, сулҳу субот, ваҳдати миллӣ ки бақои миллат, саодатмандии халқи тоҷик ва асоси пешравию инкишофи кишварамон аст, ҳамаҷониба кӯшиш намуда тасмим гирифтаем ки истиқлол озодии давлати тоҷиконро чун неъмати муқаддаси ҳаёт ва мисли гавҳари бебаҳои зиндагӣ гиромӣ дошта барои ҳимояи он ҳамеша омода бошем. давоми зиёда аз 1 соат якчанд маърӯзаҳо ба сами ҳозирин расонида шуд. иштирокчиён хусусан ҷавононе ки дар замони соҳибистиқлолӣ фаъолият мебаранд таъкид доштанд ки имрӯз барои онҳо тамоми шароит муҳайё аст. аз ин рӯ бо истифода аз имкониятҳои мавҷуда баҳри ободии кишвар фаъолият намуда саҳми худро ба рушду нумӯи ватан мегузоранд. гузориши Гулҳаё Камолзода ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии хабар.